Салом алейкум ба ҳама бародаро. Лайка мемонем, навора сар мекунем бародаро. Як қошиқча оби лимон дар навори мо дар кор мешавад. Дар рецепти мо як қошиқча оби лимон. Бародаро подписатсия кунед, дастгирӣ кунед, наворои беҳтаринай. Ай пеша иншоалло ба амри худо. Касе ки ягон савол дошта боша ними комментарияда бинависа, мо барои шумо ҷавоб мегӯем. Барои варами дандон, барои бодкашии дандонҳо иншоалло ки хизмат даем. Як қошиқчаи дига содаш медозем. Colgate паста як қошиқчаи дига аи мегирем. Ҳамаш баробар боша бародаро. Бародаро дастгирӣ мекунем. Иншоалло наворо ай пешай. Подписатсия кунед, то ки наворои дигарам шумо тамошо кунед. Барои сафед кардани дандон, зардиҳои дандона и мегира. Як сабукӣ меёра бародаро. Ҳамин рецепти ки ӯзи мо кардестем барои шумо як роҳатӣ меёра, як сабукӣ эҳсос мекунед шумо. Бовар кунед, раҳмат мегӯем. Амира чиста амира тайёр кунед. Ҳар рӯзи якшанбе агар шумо якборӣ истифода кунед, беҳтарин мешавад. ҳам запахи даҳантона приятный мекунад бародаро. Бародарое ки ғарибанд, ими канала дастгирӣ кунанд, бе ягон духтур нарафтан ягон мақсад дандонварамӣ мешавад, тарафҳои Россия хунакай дандонварамӣ мешавад, бодкашии дандонҳо мешавад. Ини канал да бидроянд, муроҷиат кунед. Иншоалло барои шумо ҳамаи шуморо мо дастгирӣ мекунем. Фақат шумо дастгирӣ кунед. Ҳаминҷа назначение мекунем бародаро, через ҳамин канал шумо дороҳотонро мегиред, ҳамаш зур мешавад. Аллоҳ нигаҳбонтон, дастгирӣ кунед.